идома. ҳангоси гӯшхароши хире ки аз сари тали шафат меомад, Сорбонро бедор кард. субҳ медамид. ба машом бӯи хуши махмуркунандае мерасид. ҳаво салқин, мулоим буд. агар зимистон ва ё танги тирамоҳ шабро дар ин дашти шамолрав мегузаронидам, сармо ба мағзи устухонам кора карда ба ягон дард мепечидам. гуфт ба худ Сорбон: хайрият, тобистон аст. ҳамзамон вазнинии аҳволи модараш ба ёдаш расиду дилаш аз ғам пур шуд. телефонро ба даст гирифта рақамҳои даркориро чид ва чанд лаҳза мунтазир истод. овози форами зане хабар дод: нафари даъватшаванда дастнорас аст. зор монад ҳамин намерасид. пичиро зад Сорбон, телефонро ба ҷайбаш гузошта. паррандае омада ба сари симхори марз нишаст. Сорбон аз ӯ чашм наканда ба худ меандешид ки кош парранда мебуд. дигар ягон марз наметавонист пеши роҳи ӯро бигирад. агар чунин мебуд, ӯ болкашон кайҳо ба назди модараш мерасид. дигар на дар ғами виза гирифтан мешуду, на гапи пасту баланди марзбононро мешунид. чаро одамон ба якдигар бовар надоранд? дар роҳи якдигар симхорҳо мекашанд. барои чӣ паррандагон метавонанд аҳлона ҳаёт ба сар баранду мо не? пас инсон на тоҷи сари табиат, балки сарбории ӯст. на ба ҳамдигар, на ба табиати офардагор дар ҳамоҳангӣ зиста наметавонад. ба сари ҳамдигар ҳуҷум меорад, хуни ҳамдигарро мерезад. шаҳрҳои ба сад машаққат бунёдшударо вайрону ба замин баробар мекунад. дарахти сабзро мебурад, оби покизаро макрӯҳ мекунад. оқибат моро мекушад ҳирси молу манол, бадгумонию бетарафӣ, ҳазорон банду бало меорад ба сарамон. парранда ба замин нишаст ва дар як лаҳза бол кушода сари симхор баргашт. эй мурғаки зебо, рӯй овард ба парранда Сорбон. ҳавасам меояд ба ту. ҳар вақту соате бихоҳӣ марзро убур мекунию ба макони дилхоҳат меравӣ. аммо дасткӯтаҳию забонҳолии маро бубин ки дар илоҷи чораи хеш бечораам. дар он сӯи марз модари муштипарам ба аҷал даст ба гиребон роҳи маро мепояд. аммо ман дар ин ҷо дар мондаам. шояд ту модари маро мешиносӣ, модари суфрадӯзи маро, ҳамон зане ки мудом дар зери айвони хонаамон суфра медухт. ҳама аҳли деҳаамон аз суфраҳои духтаи модари ман нон мехӯрданд. ҷиҳози арӯсии кӯли духтарони рӯстоямонро суфраҳои ӯ оро медиҳанд. тамоми умр ба одамон некӣ кард модарам. аммо инсонҳо ношукр буданд. қисмат нисбаташ номардиҳо дошт. модарам ҳарчанд чун хонумони аврупоӣ сафедрӯю чашмкабут аст, мӯи малла дораду рафтори ашрафона ва дунёи пур аз фасона, ба ҷуз 3 калима: здравствуйте, астма ва виза, забони аҷнабиро намедонад. ин се вожа яке аз меҳмоннавозии ӯ манша мегираду дуюи дигар зодаи дарди ӯ, дурдаи ҳасратҳои ӯст. як хоҳарам аз тифлӣ мубталои дарди диққи нафас буд. аз забони духтурон ёд гирифта буд калимаи астмаро. модарам ва ҳар гоҳ ин вожаро ба забон меовард, хаёлам як ҷӯи ожанг дар ҷабинаш меафзуд. пас аз 37 соли ранҷу азоб ва ҷонканиҳо, оқибат ин дард бурд хоҳарамро аз дунё ва ман баъди як ҳафтаи ба хок супоридани ӯ расида рафтам ва модари ғамзадаам гарданамро гирифта аз дер омаданам гила мекарду дареғи ранҷҳои 37 солаашро қисса мекард. мегуфту мегирист. хоҳарам рафт. акнун модарам аз дурию дер омадани ман дард мекашид, роҳ мепоид, ғам мехӯрд. хонаи визабарор сӯзад, мисли ман як умр дар фироқи фарзанд ҷигархун шавад, мисли мурғи шабовез шаби дароз ноладу фиғон аз дуриҳо кунад, рӯз аз раҳпоӣ кӯки чашмаш канда гардад, умр бинаду асло рӯзи хуш набинад. дуои бад мекард модарам. садои занги телефон баланд шуд. Сорбон саросимаонро аз ҷайб гирифта тугмаро пахш кард.
лабай. аз он су касе ба зудӣ ҷавоб надод. аввал садои хишхиш ва баъд фиқфиқ гиристани хоҳараш ба гӯш расиду дили Сорбон таҳ кашида вуҷудаш ларзид. алло, алло, гап зан? гузаштанд модарам, гуфт хоҳар ба овози ҳазину гирён. чӣ? кай? ба гӯши Сорбон дигар гап намедаромад. беист дод мезаду пай ҳам савол медод. вай ёд надорад ки ба саволҳои вай хоҳараш посух дод ё не. ӯ доду войкунон ҷониби марзбон рафт ва акнун хати сарҳадро мегузашт ки марзбон автоматро ба даст гирифта аз ҷой хест ва баланд садо дод. ист, мепаронам. парон! наъра кашид Сорбон. ҳамин вақт пайҳам чанд тир сӯи осмон рафта сукути даштро шикаст. дере нагузашта аз ду тараф марзбонҳо ба ҷониби гузаргоҳ давиданд. садои тир субҳи сокитро халалдор кард. дар як дам ғалоғула сар зад. овозҳои пасту баланд дар атроф паҳн шуданд. чашми Сорбон ба Ҷаъфар, ҳамон афсаре афтод ки Дина ҳангоми аз марз гузаштан ҳамроҳаш суҳбат карда буд. як нафар афсари қоматбаланди ҳамсоя Сорбонро телакунон аз ғави оҳанин гузаронида гуфт: гиред ин девонаатонро. дигар марзбонон байни худ чӣ гуфтанду чӣ шуниданд Сорбон аниқ ёд надорад. вай дар рӯи роҳи калони мошингузар дар таки ғави оҳанин ки дар байнаш рӯи як пора оҳани гирда ба ҳарфҳои калон калон стоп навишта шуда буд, зору ҳайрон сарашро дошта менишаст. дигару охирин умедашро аз даст дода дар гӯш ҳамоно хабари даргузашти модари азизаш ва дар дил як ҷаҳон ғаму андӯҳ саргарону пакар нишаст рӯи роҳ. дар ин ҳолат ӯ сайдеро мемонд ки пас аз ҷаҳду талошҳои зиёд оқубат ноумед гашта ба доми оҳанин афтодааст. марзбонон хеле байни ҳам гуфтушунид карданд. аз ду тараф гулӯ даронда мехостанд ба якдигар гап фаҳмонанд. оқибат оташи ғазаби тарафайн паст шуд ва оҳиста оҳиста пароканда шуданд. ҷаъфар ба Сорбон наздик шуда гуфт: бихез бародар, гуфтам ку осон нест бевиза аз марз гузаштан, бовар накардӣ. Сорбон вазнин сар бардошта дар осмон чашмаш ба мурғе афтод ки ҷониби деҳаи онҳо бол мезад. лаҳза ба лаҳза аз назари Сорбон дур шуда оқибат ба як нуқтаи сиёҳ табдил ёфт мурғи ҳаво. анҷоми қиссаи шабе дар замини бетараф. қиссаву ҳикояҳои дигарро аз китоби Дили модар дар нашрҳои дигар хоҳед шунид.